бозорро оинаи шаҳрдорӣ мегӯянд. Аз ин рӯ дар бозорҳои шаҳри Турсунзода ҷиҳати беҳтару хубтар ба роҳ мондани фаъолияти корӣ тадбирҳои судманд андешида мешавад. хусусан бозори Шукрона 2013 ки бо номи бозорчаи панҷум маъмул аст, яке аз бозорҳое мебошад ки дар он тамоми молу маҳсулоти ниёзи аввалро пайдо намудан мумкин. дар ин бозор бештар аз 40 нафар савдогар расман кору фаъолият доранд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шукрона 2013 ҳама рӯз аз соати 7 субҳ то 21 шаб фаъолият менамояд. бозори маҳаллаи панҷум ягона бозоре мебошад ки ба таври шабонарӯзӣ кору фаъолият менамояд. бозори ҷиддиюми Шукрона аз соли 2013 фаъолият дорад. дар бозори ҷиддиюми Шукрона 44 нафар коргар бо патент фаъолият мекунад ва маҳсулотҳои бозори ҷиддиюми Шукрона мевагӣ, сабзавот, либоса, ҷои хӯрокворӣ, ҳама чӣ таъмин аст. ба дастгирии ҳукумати шаҳри Турсунзода пешравӣ, ободонӣ ҳаматарафа рафта истодааст. оянда бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр пешравиҳо пешниҳод карда аз тарафи ҳукумат шудааст. мо ваёро пешниҳод карда ба иҷро оварда истодаем. ҳар либоси коргаро бо бейҷик таъмин аст. либоси ягона таъмин ҳастанд бо бейҷик ҳаматарафа. масъалаи тозагӣ риоя карда мешавад ҳаматарафа. тибқи иттилои масъулин, мевагиҳо ва баъзе аз сабзавоту маҳсулотҳои бозор аз ҷумҳурии ҳамсоя кишвар Ӯзбекистон низ ворид мешаванд. ҳарчанд ки нархонавои баъзе аз маҳсулотҳо дар муқоиса бо бозори марказӣ каме фарқкунанда аст, вале сифатнокии маҳсулоти бозори мазкур ба талабот ҷавобгӯй мебошад. Ӯзбекистон, Самарқанд. ҳамхе хушрӯи бода ин душанбе мебиёд, мо ай душанбе мебиёрем. мана ин помидорам ай Ӯзбекистон помидор. помидорша бинед чӣ хушрӯи помидор. шароити мо нағз, бозори мо озода, бозори мо нағз, ҳама клиенти мо нағз, муомилаям нағз, ҳама ваям нағз. ҳоло масъулини бозори Шукрона барои беҳтар сохтани фаъолияти худ ва ҷиҳати таъмини шаҳрвандон бо молу маҳсулоти хушсифат аз имконоти гуногун истифода мебаранд.